бетараф набошед. Ҳамин наворо ба ёру рафиқонатон, ба дӯстонатон, ба имову ватсапу группаҳо равон кунед. иншоалло аз 100 кас як нафар хайри худашро расонд. ин сабоб иншоалло ба шумо ҳам низ мерасад. бародари азиз, хеле ки устод мефармояд, гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карад нуқта нагири мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигири мардӣ. ассалому алайкум ҳамватанои азиз. имрӯз мо дар хонаи як бародари худмон ки дар шаҳри Екатеринбург пехотин 012 ҳастанд. мо хостем рӯяшонро сёмка накунем. бародари азиз 2 фарзанди хурд доранд. ин бародар гурдаҳошон приступ гирифтагӣ. бародари азиз, касое ки бовар намекунед, мақсад номерои телефонашон ҳама даниёи худшон мешавад, Сбербанк ба номи худшон даниёи худшон мешавад. пехотин 012 шаҳри Екатеринбург омада метавонед дар хонашон хабар гиред. мана фарзанд доранд, мана Муҳаммадҷон ном дорад, бачаи майдашон. бародари азиз, мана мо имрӯз ҳамроҳи акаи Алиҷон ба дидори ҳамин бародар омадем. мана акаи Алиҷон дар ҳаминҷа, алҳамдулилло ки мо акаи Алиҷонам дар ҳаминҷа шиштагӣ чанд қадаре тонистем. иншоалло аллоҳ ба даргоҳаш қабул кунад. бародари азиз, касое ки метавонед, илтимос омада дастгирӣ кунед. агар касое ки метавонед, иншоалло ба картаи худшон чанд қадари хайр мекунед. аллоҳ хайртонро қабул кунад. ҳамин бародара иншоалло то охири моҳа, то 25 моҳа ба Тоҷикистон роҳӣ кардан дар кор. иншоалло ки ватан рафтан бо ватан дигара, иншоалло дар онҷо личени худашонро давом медиҳанд. барои ки инҷа кор кардан наметавонад ин кас. квартирашон да мақсад бо пул споридан дар кор числои якумда. иншоалло ҳамин каса то 25 ёрдам кунем раванд Тоҷикистон. иншоалло онҷо рафта личенишонро мегиранд. бародари азиз, ман медонам ки дар шаҳри Екатеринбург пулдоро ҳастанд, миллионерҳо ҳастанд. аллоҳ давлатонро дар ин ҳам зиёдтар кунад. илтимос, агар тонед, биёед пехотин дастгирӣ кунед. иншоалло бо аллоҳ дар як ҷои дигар бо бойгарию давлатонро зиёд мекунад. бародари азиз, гапа зиёд намекунем. бетараф набошед. ҳамин наворо ба ёру рафиқонатон, ба дӯстонатон, ба имову ватсапу группаҳо равон кунед. иншоалло аз 100 кас як нафар хайри худашро расонд. ин сабоб иншоалло ба шумо ҳам низ мерасад. бародари азиз, хеле ки устод мефармояд, гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карад нуқта нагири мардӣ. мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигири мардӣ. аллоҳ хайри ҳаматонро ба даргоҳаш қабул кунад. иншоалло ки дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. иншоалло мо дар фикри якдигар бошем, обод мешавем. бохи дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум.